дар ҷамъияти саҳомӣ кушодаи ба номи Абдураҳим Ҷумаеви ноиб Бобоҷон Ғафуров бо мақсади беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили пахта дар баробари чинакчиёну ҳашарчиён техникаҳо низ истифода мегардад. Ба гуфти роҳбари ҷамъият, айни замон бо истифода аз се техника дар заминҳои пахтазор давоми рӯз то 20 тонна пахта ҷамъоварӣ гардида ба хирмани пурбори ватан супорида мешавад. Маврид ба зикр аст, ки соли равон дар ҷамъияти саҳомӣ кушодаи ба номи Абдураҳим Ҷумаев 1580 гектар пахта киш шуда, заркорон ният доранд, ки наздик 5000 тонна пахта истеҳсол намоянд. Барои иҷрои он тамоми шароитҳо мавҷуд буда, ҳамарӯза то 500 нафар ҳашарчиён ба марди деҳқон кӯмак мерасонанд. ҳамин рӯз сар кардем, ки дефлексия карда трактор кати чиниша сар кардем. Бо ин трактор монда 3 дона мондагӣ ҳай. ҳозир минтақаи мо шоха канда дуюм участка мегӯд. ҳозир мана ҳамин рӯз сар кардагӣ бошем, ҳаракат мекунем, ки як рӯз ба 7 тонн 8 тонн пахта мечинад трактор. саҳар ҳамин корба медорад, абед чӣ мекунад, бо буромда то торик вақташа пахта мечинад. ҳамин бо мо тракторҳои ёрдамаш калон, ҳозир сета бошад, медонед, якташ минтақаи шӯркӯланда, даштанда, якташ гуҷонда дефлексия кардагӣ бошад, мана баргашт хуш шудагӣ бошад, ҳамин замин тайёр бошад, мо трактор ҳамин замин ба медарорем. ҳар ҳафта манба то 1500 ҳашарчиён мебиёд, ёрдамчиё. ман аввало раҳмат мегӯям, ки раиси вилоят ба раиси ноҳия ва ҷамъияти саҳомӣ кушодаи ба номи Абдураҳим Ҷумаев аз калонтарин хоҷагии кишоварзӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба шумор меравад. Кишоварзон мегӯянд, ки давоми сол аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров пайваста ғамхорӣ зоҳир гардида, дар ин маъракаи муҳим, яъне ғунучини тиллои сафед, садҳо нафар ҳашарчиён сафарбар мегарданд. Ин ташаббус имкон медиҳад, ки бо истифода аз рӯзҳои мусоид ҳосили бо заҳмати зиёд рӯёндани заминдорон сари вақт ҷамъоварӣ карда шавад. бино ба назари мутахассисон, истифодаи тухми серҳосил ва сари вақт гузарондани корҳои агротехникӣ омили фаромонҳосилӣ буда, дар ҷамъияти саҳомӣ кушодаи ба номи Абдураҳим Ҷумаев дар баъзе майдонҳо ҳосили пахта аз ҳар гектар то 50 центнерӣ расонда шудааст. мо ҳамин сол 1580 гектар пахта киш кардагӣ. тухми ҳархела, мана ин заминанги тухми дӯсти, лотус, хуҷан 67, ҳар хела тухмо мо коштагӣ. замини мо ва ҳамин дӯсти тухми нағз. ин ҳар хел касало ва хашаратҳо ва ям бақват тухмин. 1580 гектар пахта коштагӣ бошем, 1000 гектараш дӯстӣ. мананда мутахассис, колхозчӣ, сони мани бригадиро ҳаққонӣ коргар. мана ҳозир ҳамин замина коштагӣ занак якта иҷрокорам 56 сол эси колхоз ба кор мекунад. замина гифтид ми, мана пахта ва асид қидил нигоҳ мекунад, ҳосила ҳам мегирад сони. мана ин ҳозир мана ин мостодagi замин накам 50 центнер пахта медиҳад. соли равон дар вилояти Суғд дар майдони беш аз 50000 гектар пахта киш гардида, чиниши он дар хоҷагиҳои пахтакор бо суръат идома дорад. аҳли заҳмати ҷамъияти саҳомӣ кушодаи ба номи Абдураҳим Ҷумаев кӯшиш доранд, то дар иҷрои нақша сайми худро гузошта, пахтаи дар саҳробударо сари вақт ҷамъоварӣ намоянд. техникаҳое, ки барои ҷамъоварии пахта истифода мешавад, дар иҷрои ҳадафҳои пешгузоштаи роҳбарият ва аъзоёну кормандони ҷамъияти саҳомӣ кушодаи ба номи Абдураҳим Ҷумаев мусоидат мекунад. маврид ба зикр аст, ки дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия таъминоти оби полизӣ сол аз сол беҳтар гардида, деҳқонону кишоварзон бо истифода аз ин ғамхорӣ дар самти рӯёндани ҳосили фаровон ба дастовардҳои бештар ноил мегарданд.